Апай ҷон, нафтин iPhone 17 Pro Max ам, ки iPhone 17 Pro Max 1400 сомон акция кардем. На, духтаракои салон красота бие, на иш бечехол а, на чехол дора, на чехол ш мезани, 30 сомон. На, чехол ш ина мегири, ди катаги мекунӣ, мегардӣ. На, дар центри Душанбе. Ина, духтараку, духтаракои 46 кад, духтарак занг зад. Ина, духтаракои салон красота, ина, марҳамат, дин лобохе телефон овардагим. iPhone 17 Pro Max, 16 Pro Max, 15 Pro Max, ҳамашон, бардоро, я нарха 1400 сомон. На, иш дидем, иш бечехол а, чехол дора. Ина, чехол ша мегири, на, хеле мешава. Ина ди вообще ҳеч намекунӣ, мегири, катаги мекунӣ, мега. Дар центри Душанбе. Ина, духтаракои Душанбе бин, марҳамат, ина дин, вообще намефаҳме. 1400 сомон. Дар Қирған чор намун айфон овардагим, айфон тақсим кисам. Бардор, бин, магазини мо центри Қирғандай, бозори Фаровон, дукони 84. Бин, бардор, акция кардем. Шумо телефонои кӯҳнатонам битем, болошон тем, телефонои пачка пачка битем. Телефонои беу дорем, дар дастон ку фарш натем. Бин, чанд сим арз дорам, пайсо мекунам, болошон метем, телефони пачка мегирим, мера. Ина, бардор, бин, марҳамат, ҳамаи модели телефоно ҳаст, бардор, ина дигар лобохе телефоно ҳаст. Як бор дигар, бардоро, адресҳоро мегӯм: шаҳри Бохтаре, Қирғандай, магазини мо центри Қирғандай, бозори Фарғон, дукони 84. Бардоро, я ҳашт, як чор, 84. Ина, бардоро, марҳамат, лобохе телефоно овардагим. Ака, рафтӣ дар чи? Ай ҷои худ, ака, ай Хоруг раха рафтӣ, бақаб катайка бигардӣ, ака. Бу ки 25 000 кардам, айла, ака. Ина, бардоро, акция кардем, 1400 сомон кадом гу, 25 000 кардагим. Ина, бардоро, бемарҳамат, лайкон азои, подписаться кунед, видеои нав намекунед. Шумо намия дар паноҳи Худо бошед, бародарон.